салом алейкум. Вақти велики нав мехарine ки ҳаво борон айку, ой тари бояд ҳайкни ё якам рӯзи идайку, бояд формои навақти аз 3 бор пуши ку то сари ида. Ман нодидагари кам бро ман гуфтам мон хнаким бизанавне ки ҳайкна меқа. Карени бад зурай. Зурай великайкни зурая. Имрӯз рӯзи великайкни набуд охи имрӯз борон ай. ай ҳол ма худ медонам худоe. Бобач. монда шидам ба худо монда шидам. ин ҳаракат мекай бо тез гишна мешида тоба. якта скутер бигирам. мегардум педал назанӣ. не ки ҳай мекунам ямо. хеле ҳай мекунам. ҷавоб саволиш қатӣ. иншоалло худо қувватам та ҳай мекунам. ҳозир то намурости моста ҳай мекунам. ягон кас бихараш 1000 сум мефурӯшамаш. дафш ки монда шидам. фондар дора. ча тез хона да бирасоне. худоҷон рама қариб ки мета минабар кунам инамита. велики фурӯши бародаро метонен муроҷиат кунед. шӯхӣ мекунам бародаро. ана и велика харидам ки ана айни великайкни шидай. камкам борона матра 10 бор гуфтамуд ки ҳамин ҳозир ман дар куҷо сёнка мекунам амира. санг нами санг бабора ай болои санг қатӣ мехча арараки бабора. охе бача ман фаҳмидам ай болои санг не ки не абол фикр ки намҷа борон ай ман мебурам табтарам. алами то тари зонтик мондаги ман бубинди моши қавим ҳамам тараи музикаи шикира мемонӣ ман медурам фаҳмиди мара сёнкаш мекунем ака тамом. аппарат тар шава чӣ? ҳичи гап не ака мебарем дар вақти печа хукш мекунем. роишка